чун анъана дар рӯзи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи мумнобод ҷавонони синни даъватӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ бо парафшонии парчами давлатӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда бо ҷалби табибони варзида аз муоинаи тиббӣ гузаронида шуданд. дар заминаи таҳкими сиёсати давлатии ҷавонон ва дар рӯяи ҳарбӣ ватандӯстӣ ба камол расондани эшон сол аз сол шумораи ҷавонони ихтиёрӣ зиёд мегардад. дар чорабинии рӯзи даъватшаванда роҳбарати ноҳия ва дигар иштирокдорон оид ба шароитҳои мусоиди хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҳарф зада иброз доштанд, ки бо дастгирии сарфармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат шароитҳои мусоид фароҳам ва таъмини моддию техникӣ хеле беҳтар гардааст. хизмат ҳамчун мактаби матонату далерӣ дар ҳаёти ҳар як шахс нақши муҳим дорад. мехоҳам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо хориҷ шуданд рафта боз сарбондона иҷро намоянд ва ба ҷавони имзо гуфтаниям ки раванд хизмати дар ватан ки қарзи як шаҳрванд аст сарбондона иҷро намоянд. таъкид шуд, ки барои омода кардани ҷавонони ҷисману рӯҳан солим давоми 3 моҳи соли равон бахши ҷавонон ва варзиш шуъбаи маориф чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву варзишӣ ташкил намуданд, ки ин тадбир дар ниҳоди ҳар як ҷавони бо ору номус ҳисси ифтихори миллӣ ва ватандориро бедор намуд. дар ин тадбири муҳим барои навазкарон тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ тақдим гарда барномаи рангини ҳунармандон пешкаши ҳозирин гардонда шуд, ки навазкарон ва волидани онҳо бо рақсҳои дилошуби хеш ин чорабиниро ҳусни анҷом бахшиданд. каримҷон амрохурзода, муҳаммади раҳим, ноҳияи мумнобод, ҷаҳонамо.